Ба шумо билетҳои арзон лозим бошад, ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг бизанед. Билетҳои арзон ва боваринок аст. Манам намедонистам, ки вай қимат медиҳад. Ба ма 3 килое гирифтам, ака, 3 кило аи сев гирифтам, я 5 кило мандарин гирифтам. Бо гуфтам, яки хай одам одам гирифт, я маърака меша я. Духтура занг задӣ, духтур. Мекунам, сева арзон гирифтам, ака, 5 кило, мебахшед, 5 кило 10 сум. Севои хушрӯи, мандаринам хушрӯ гирифтам. Сев мехӯре? Як бор гази ширин мардак. Намехӯрам, сев намехӯрам. Духтура занг задӣ, духтур. Духтура гуфт, аюн буромад, гуфтум, ака. Кай мебиёяд? Духтура гуфтум, гуфт, ки меояд, ҳозир занг зад, ки меояд. Мемрам, мемрам, дадарҷон. Е, шумо чанд бора мехел шиде, боз шиде ку ҳаминҷо гуфтум. Соз меша, ака, иншолло. Температурам чӣ? Духтура биёре. Духтур меояд ҳозир, гуфтум. Ҳозир меояд. Биё, апа, ассалому алайкум, назе созе, биё. Алло. Да, я вас слушаю. Сейчас у меня один больной, сейчас посмотрю, обратно подъеду, обратно. Ҳамин занг мезанем, телефонот. Хорошо, я немножко занят, я через минут 10 перезвоню, подожди. Ман гуфтум, агар Всё, давай. Як намешид, гуфтум, раҳ дам, мисол, як Салом алейкум. Назе, апа, созе. Шумо ҷеғ задед ёри таҷили? Ҳа? Шумо бемор доред? О, акам касалай. Қани бемор? Пас кадаги акам, ина мижада, биё. Салом алейкум, бемор. Ина ми акам як чор Чо кардед, бемор? Як 5 рӯз зиёд шид, ака, 5 рӯз зиёд шид, тасб мекунам, баъд тасбш намефурӯяд. Як устар биши, апа. Як вай чи испан дуд кардем, як чанд парацетамол додем, ҳамиқа тасбш кардем, некем ҳами тасбш намефурӯяд, апа. Э, додарҷон, ҳозир ман худам ҳамаша мефаҳмам. Як минут хаб ку. Кия бемор? Ин касо ё ки шумо? Акама 5 рӯзи тасб кадаги, апа. Агар гуфтум, ки акам чӣ бошад, духтур барем ё хекне, ма ҳайрон шудам, ҳами акама. Сев мегири, апа? Э, 5 рӯзи шумо нафайрод кардасе ёри таҷилӣ. Шумо бояд барвақт файрод мекардед. И аҳволи беморро бинед, шумо ба чӣ аҳвол гирифтор кардед. Ҳозир ман худам ҳамаша мефаҳмам, чӣ гап шуда, чӣ гап не, додарҷон. Як минут устар шин. Шод надоштум, занг задам, сообщение додум, занг назаде. Ё тавба кардам, нахо шумо скорый больница занг занею шод надошта боше. И чӣ хел киҷода туғри мегирад, додарҷон? Ой, соз меша, апа? Ҳозир мефаҳмем, ҳозир чӣ меша, намеша, мефаҳмем. Ой, соз меша, чанд борам хел шид, боз соз шида. Чанд рӯз шид бемор хованд? Я 5 рӯз зиёд шид, апа. 5 рӯз? Нахо шумо 5 рӯз шумо куҷоро нигоҳ кардем? Ҳамиро нигоҳ кардем 5 рӯз. Бори сар шид. Апа, шуморо мебинам, ханда мегирам. Апа, соат чанд шида? Соатон чанд шид? Нафаҳмидам. Мегӯм, соат чанд шид, мактаб мерам. Э, додар, и соат неста, и тонометр барои санҷиши фишора, и чӣ хели соат? Усу меғам на теқа бисёр гав мезанӣ, додар. Як, ду, Мемон се, як кормона кунем. Я 5 рӯзи зиёд тасб кардеса, апа. Нафаҳмидам. Мегӯм, 5 рӯзи тасб кардеса акам. Апа, ҳами наушникота баъд мадате. Нафаҳмидим, чӣ мегӣ, додар? Ҳамин наушникота, мегӯм, ба мадате, гӯш кардан телефон кар. Кадом наушник, додар? Ту соқи носоқи, и наушник нест, и тонометрай, тонометр барои фишор санҷидан, барои беморҳо. Ту касали ё ки и? Ман нафаҳмидам ҳамиҷада, додар. Э, не ки гаран кади ячи тура хеусу бира қа ғам додӣ. Ман шуморо занг задам, биёе гуфтам, агане шуморо ки мегӯ биёе? Тонометр, ман хиёл кардам, шумо духтуре, апа. Се арзон гуфтам. Э, сева худат хӯр, додар. Безеб, безеб. Бемор, вазъияти шумо вазбина, фаҳмидед? Ду хабар дорум: якта хабари хуб дорум, якташ бад. Аз кадомаш сар кунам? Ина худтон гап занед. Духтурҷон, ман дар хабари хубаш дар кор нест, ҳамун хабари бадша бугӯ. Барои чӣ? Барое ки ман рӯзноманигорум. И некем хонашо хушрӯ кадаям. Беҳтарин кадай, хушрӯ кадай. Молодец. Насиб кунаша, молодец, ошаваша. Ошаваша. И чанд хонага боша? И ами ба фикрам, ки духонага. Ам телевизорш кор мекарда боша? Кор мекардагист, кор накунада тани девор мезанаша. 2 соат чи дижне ки ди ақлан телевизорро намемонем. Эконом, эконом. Эконом. Хай меша. Хай насиб кунаша Исфандурам. Кунаша. Бачаи назай. Туи хона кунаша. Туи хона шава. Аллоҳ акбар. Не ки мегум ами яке шоти, не ки маям соҳиби ами як хона як шавма. Дилшодҷон. Рост меги, рост меги. Квартира меси, а? Квартира месиме, безор шудем, бовар кунам. Хай. Квартира. Мухлисот бисёра. Як ягон ташаккун хонат мегиран охи. Хай ки медона? Ха, одамия шояд. Шояд. Иншалло, иншалло. Иншалло. Омад чӣ бало? Э биё биё Э, биё. ҷалола. Мегум буро ай хона. Э биё биё ҷалола. Чой биёр ай хона. Э биё биё. Намеёд омада боша дига. Омадест ҳамин тараф. Э биё биё ҷалола. Ҳам худ бишнем ки. Э, и кай ҳам худ мекарда муша? Занозане бифим онҷа. Е бача гиҷо мегари ту? Э биё, ҳарди шумо бас кун. Қариб мехезем ҳамин балкон хити мерафтем ки. Умуман ҳарди шумо гап назан, ҳамин ту гап назан. Э бародар, чӣ да гап Чӣ ба намезадем? гап намезадаем? Хонат омадем, ахмақ шидем аки дига. Не ахмақ не, ҷураҷону, ман барои ман ҳарди шумо махсус аймолбозор рафтам, дина як гӯсфанди ранги худам пӯстбала овардам, ҳамин шари задам, иста задам, ус задам, ҳамин як тавоқ чӯи калон да гирифтам, мондам ки бози ҷурои ман мебиям, ман хонадороён дорум, мешинем якҷоя гӯшти гӯсфанда мехӯрем, шумо наомадем. Ардак бореку. Мо дига ҳамида гап надорам. Муҳайёда. Э ҳами дина коил када мардак буре. Ҳами э ҳами ду даст боло мардак буре. Як фирқа мошина айкад ку. Яна мошина давондум ки Ҳами мошина ҳами ба тамоми санат шака. Ман хе э айру 185 аз 10 95 200 буд рав барака. Ҳами 200 кам намекунем. Як тани муқом ҷиқи газа ку. Ҳами педали газ қариб ай ҳами поле айку, поле замин айку, ай мошин қариб замин да барава. Инами битонка айку, битонка. Ҳей, ҳами инами знак айку, знаке ки ҳам пешход одамо мегзананд ку. Ҳавай хади ҳами хе тез эграй. Мегум механда. Механда. Серьёзно гап задесам Ту ака. бовар надорӣ айма. Пеши худ одам хе шу гузашт, пеши худ ҷумидака. Ӯ одам е хесода яку ра гашт ака. Эй, таки моси 46 айку хати шуртани габи. Ами хат тез айдора, ами мост. Меги ягон чиз Ҷумида? саросимаи ме, ҳа? Э, мага тамоми моҳиёи инами чи кайку, инам чи ови бетон кайку дайро буромадан аҳсан. Қарсак задам. Э светофор сурх каву шоколад немеше и ҳайкадеса и ҳами гардиш айку 46 заинами тагибоз каде. Айру 185 аз 10 95 210 буд. Ҳами хе то хурда рме рме шана бас. Савои якона мехитоб. Рме шана баста. Чӣ дар кор Рме шана ба ман нафаҳмидум ки ихе и гандаи бад буда. Молодец некем. Ҳами мошина ҳалол каде. Ҳамон мошини ма айти мардак буре. Тамом, тамом. Мошина қариб ҷарасе буровар, мотор заде, о хест, медони, акклиматор парид рафт. Не лобовой пеш нест, аёзи фаро нест, бовар мекунӣ ака, чор балон нест, мотор надорем ака, ин оз тела кади то ҳамҷара омадем. Э биё, бас кунед ҳарди шумо. Ин мошини шумо номер надошт, баъд дар ин раҳ уру шуморо ягон гаи меқапид, чӣ кор мекардем? Э бародар. Мо номери мошинмона аз ёд медонем.